дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. инак нашри навбатии барномаи сайёҳии варзиширо ки дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии дургард таҳия мегардад манзури шумо менамоем. субҳи барвақт ба ҳангоми боридани барф мо аз душанбеи сабсафед роҳ пеш гирифтем ҷониби ноҳияи айнӣ, айниқтараш ба кӯли Лабиҷай. имрӯз ҳаво сарду туман буд ва дар шоҳроҳи Душанбечаноқ баръакси ҳолатҳои маъмулӣ нақлиёти сабукрав хеле кам ба назар мерасид. ҳарчанд барф борида истода бошаду ҳаво сарду туман, ҳамону масъулин бо техникаҳои махсус роҳро аз барф тоза карда маводи зидди лағжиш мепошиданд. ба ҳангоми роҳ рафтан аз дараю ағбаҳои ду тарафаш барфпӯш ва тамошои манзараҳои атроф ҳаловати дигар дорад. аз ин рӯ барои гирифтани аксунавор ин ҷо истодем. маъмулан ин минтақаи баланд чун истгоҳ барои меҳмонону роҳгузарон хизмат мекунад ва аз ин ҷо табиати барфпӯши водиҳо ва кӯҳҳои сабсафед хеле хуб намоён мегардад. минбаъд роҳи мо дар шоҳроҳ идома ёфт ва мо аз нақби Истиқлол гузаштем. тағйироти ҳаво дар 5 километр роҳи нақб хеле баръаъло ба назар мерасид. дар ин тарафи кӯҳ ҳаво кушоду равшан ва барф ҳам аз боридан монда буд. пас аз чанде роҳ рафтан нақлиёти мо бо гардиш ва нишебии тӯлонӣ даромад ва оҳиста оҳиста мо дубора ба туман ки маълум мешавад дар пастиҳо будааст ворид шудем. баъд аз чандеи дигар дар километри 100 аз роҳи асосӣ ба тарафи чап гашта идомаи роҳи мо тавассути деҳаи Равот ки дар фасли зимистон бо барфҳои сафед ба як гӯшаи афсонавӣ табдил ёфтааст сурат гирифт. ҳангоми ҳаракат манзараҳои барфпӯши атроф, шашраҳои яхбаста ки ба мисли оина медурахшиданд, дили ҳар бинандаро шод мекарданд. роҳ ҳамон ба деҳаҳои пормину шӯрпасти дараи ғаберуди ноҳияи айнӣ идома ёфт ки онҳо низ дар фасли зимистон як муҳити хосро барои дӯстдорони табиат фароҳам оварданд. дарахтони пурбарф ва хомӯшии зимистони кӯҳистон моро ба як сафари хотирмон раҳнамоӣ мекард. ин сафар бо манзараҳои нотакрори табиат ки аз барфи навборида, кӯҳҳои осмонбӯс ва умуман муҳити мукаммали зимистона иборат аст, барои ҳар як сайёҳ таҷрибаи фаромӯшнашаванда хоҳад буд. аксари сайёҳоне ки моро дар ин сафар ҳамроҳӣ мекунанд аз дохили кишвар мебошанд. аллакай чанд нафар аз ҳамроҳонамон тобистони соли гузашта ки нахустин хатсайрҳо ба ин мавзеъ роҳандозӣ гардида буд, ба Лабиҷай омада буданд ва ҳоло бошад хатсайри мо ба кӯли Лабиҷай дар фасли зимистон бори аввал роҳандозӣ мегардад ва тавре аз чеҳраҳои шод ва чашмони ҳаяҷонзадаи ҳамроҳонамон пай бурдем, ин минтақа онҳоро воқеан ҳам ба ҳайрат овардааст. бо вуҷуди барфи ғафси зимистон оби дарёчаи софу хурушон аз шафати роҳ ба гӯш мерасид ва ин ҳама манзараҳои зебо дар миёни дараи аз ду тараф бо кӯҳҳои осмонбӯс иҳота шуда завқи зебоипарастӣ ва табиатдӯстии ҳар як нафарро бедор мекард. вазъи ҳаво барои сайёҳат комилан мувофиқ буд. ҳавои тозаю сард, барфи нарму дурахшон ва табиати ороми кӯҳистон фазои зимистонаи афсонавиро ба вуҷуд оварда буд. ҳамаи мо хушҳол будем ки имкони дидани чунин гӯшаи ҳанӯз кашфношудаи табиати Тоҷикистонро дар ин фасли нотакрор пайдо намудем. ҳамин тавр нақлиёти мо ба деҳаи Пормин ҳаракат кард ва аз он ҷо мо ба деҳаи Шӯрпас расидем. ниҳоят дар болотари деҳаи Шӯрпас нақлиёти мо қарор гирифт.
дар ин ҷо мо бо як гурӯҳ сокинони деҳа вохӯрдем ки моро бо хурсандӣ пешвоз гирифтанд. маълум мешавад аксари сокинони деҳа ҳаводори барномаҳои телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳастанд ки ҳатто номи гурӯҳи эҷодии барномаи сайёҳии варзиширо низ медонанд ва роҳбаладони ширкати сайёҳии дургардро низ ки мудом ҳар гоҳ ба лаби ҷай бо ҷалби сайёҳон хатсайр ташкил менамоянд. пас аз гирифтани лавозимоти зарурию махсус аз ҷумла асодасҳои сайёҳӣ ки барои роҳгардӣ дар роҳи пурбарфу нишеб кор меояд ва пӯшидани чунин пойбандҳо ба истлоҳ гамаш, яке аз роҳбаладон Суҳроб ба гурӯҳ дар бораи сайёҳати пиёдагардии кӯҳии имрӯза маълумоти муфассал пешниҳод намуд. Мы идем в сторону озера Лабиҷай. мо имрӯз ба кӯли лаби ҷай меравем. тамоми роҳамон бештар аз 5 километр роҳро дар бар мегирад. тавре мебинем оғози роҳ на чандон барфи баланд дорад, лек баъдтар метавонад бо баланд шудан баландии барф ҳам зиёд шавад. имрӯз мо 3 нафар роҳбаладон шуморо ҳамроҳӣ мекунем. ман пешпеши гурӯҳ, ҷаъфар дар байн ва нодир бошад аз охири гурӯҳ меравад. ҳар нафаре ки дар вақти роҳ рафтан худашро бад эҳсос мекунад, зуд ба роҳбаладон хабар диҳед. махсусан онҳое ки дар баландкӯҳҳо набуданд. метавонад нишонаҳои бемории кӯҳӣ пайдо шавад. то кӯл рафта онҷо каме истироҳату аксу навор мегирем ва рӯз торик нашуда боз мегардем. ба хотир гиред ки дар тамоми роҳ аз гурӯҳ дур нашавед. баландие ки сайёҳати мо аз он оғоз шуд 2010 метр аз сатҳи баҳр буд. оғози роҳ аз миёни кӯчаи танги деҳа ки хеле нишеб буд шурӯъ гардид. инак пас аз тай кардани бештар аз 110 километр роҳ аз шаҳри Душанбе мо расидем ба деҳоти ғаберуди ноҳияи Айнӣ ва ҳоло бошад аз ана ҳамин нуқта аз деҳа сайёҳати пиёдагардии мо оғоз меёбад ва ногуфта намонад ки имрӯза сайёҳати мо хеле ҳам нисбатан мушкил мешавад ва ҳамаи давоми роҳ моро зарур аст ки бо нишебӣ якмаром ба болои кӯҳ ҳаракат намоем. биёндагони азиз моро ҳамроҳ бошед, меравем. ҳар қадар баландтар мебаромадем, барфи рӯи замин ғафстар мешуд ва манзараҳои зебои кӯҳистон бо тамоми шукӯҳу салобати худ пеши назари мо кушода мешуданд. аз чор тараф кӯҳҳои барфпӯш ба чашм мерасиданд. манзараи деҳоти акнун дар поён менамуда бо сафедии барф ва дурахши нури офтоби зимистона як зебоии махсуси худро доштанд. ҳар як қадам дар чунин муҳити нотакрори зимистона хотироти фаромӯшнашаванда меофарид ва ҳар як сайёҳро ба сӯи ҳадафи ниҳоии сафар кӯли лаби ҷай бо шавқу ҳаяҷон роҳнамоӣ мекард. дар ин ҷо дар беҳтарин манзараҳои табиати зимистони дараи ғаберуд сайёҳон раҳораҳ аксҳои хотиравӣ мегирифтанд. барфи сафеди нарму дурахшон тамоми атрофро зебо карда муҳитро ба як афсонаи зимистона табдил дода буд. табиати дараи ғаберуд дар фасли зимистон на танҳо зебо, балки комилан нотакрор аст. барфҳои рӯи дарахтон ва кӯҳҳо бо нури офтоби сарди зимистонӣ медурахшиданд ва олами табиати ин ҷо бо тамоми шукӯҳу зебоиаш ҳар бинандаро шефта мекард. ҳар як қадам дар ин муҳити барфпӯш бо манзараҳои афсонавии табиат ҳамоҳанг буд. аз шохаҳои барфпӯши дарахтон то кӯҳҳои осмонбуси иҳота карда ки бо қабати ғафси барф пӯшонида шуданд, муҳити зимистонаро ба назар гӯё як мусаввараи зинда мегардонд. махсусан ин ҷо дар ин баландӣ ки ба оҳистагӣ деҳа аз назар миёни туман нопадид гардид ва эҳсосеро падид овард ки гӯё мо акнун аз абрҳо ҳам баландтар баромада будем.
ҳар як нафар бехабар шефтаи ин занҷираи нотакрори табиат мегардид ва барои хотирнишон кардани чунин лаҳзаҳои камёфт аксҳо мегирифт. мо аз миёни дараи сабсафед роҳ паймуда ба мавзеи Кафроз расидем, ки миёни сокинони маҳаллӣ бо ин ном ошност. дар ин мавзеъ кулбаҳои сангинро вохӯрдан мумкин аст, ки дар фасли баҳору тобистон ва тирамоҳ сокинон барои зисти муваққатӣ истифода мебаранд. ҳоло кулбаҳо бо барф пӯшида шуда як манзараи зебои рӯстои қадимаро офариданд. ҳамин гуна моро зарур аст, ки якчанд теппаро баромада то ба кул бирасем. пас аз гузаштан аз мавзеи Кафроз мо ба ҳамворӣ мавзеи каҷобаҳои поён расидем. инҷо муҳити зимистона тамоми атрофро зебо карда буд. гурӯҳи сайёҳон бо шавқу ҳаяҷон ба ду гурӯҳ ҷудо шуданд. яке бо хоҳиши зудтар расидан ба кӯли Лабиҷай пеш ҳаракат кард ва гурӯҳи дигар аз пас роҳ мерафт. барои таъмин намудани бехатарӣ ва иртиботи доимӣ байни гурӯҳҳо роҳбалад ба ҳарду гурӯҳ радса дод. хатсайри мо ҳаргоҳ дар роҳи пурбарф, ки то рафт зиёдтар мегардид, каме таваққуф мекард ва мо дар пасманзари ин зебоии кӯҳҳои барфпӯш аксҳои хотиравӣ мегирифтем. ҳар як нафари гурӯҳ худро дар муҳити афсонавии зимистон эҳсос мекард. салом. салом. метавонед ба мо гӯед, ки ин чи аст ва барои чӣ лозим мебошад? бале, албатта. инҳо пойафзоли барфгардӣ ҳастанд. бо онҳо дар рӯи барфи баланд роҳ рафтан осонтар аст. тавре мебинед, ин ҷо барф баланду ковок аст ва шумо дар барф пойҳоятон пурра фурӯ меравад. лекин аз ман не. фаҳмо, яъне ин пойафзоле дар корист дар саёҳат? бале, дӯстонам истифода бурданд ва имрӯз ман ҳам хостам имтиҳон кунам. оё инҳо вазнин нестанд? не, ҳардуяш 500 грамм вазн доранд. аз пластикаи тобовар сохта шудаанд. дар вақти баромадан ба баландӣ ва фаромадан роҳ рафтан бо инҳо мушкил нест? бале, каме мушкил аст. асосан бо инҳо дар ҳамвориҳои барфпӯш роҳ рафтан қулайтар аст. пас аз баромадан ба теппаи навбатӣ ва расидан ба ҳамвории каҷобаҳои болоӣ, кӯҳҳои баланду барфпӯш бо тамоми салобату бузургии худ ба чашм намудор гардиданд. барф, ки нури офтоби сарди зимистонаро инъикос мекард, ба муҳит як зебоии ғайримуқаррарӣ зам менамуд. оби ин дарёча на аз оби кӯл, балки аз оби чашма манша мегирад. дар фасли тобистон бошад, ба он оби кӯл зам гардида обаш зиёдтар мешавад. воқеан ҳам дарёчаи равон дар миён манзараҳои атрофро боз ҳам дилрабо мегардонд. ҷараёни об бо садои нозуку оромишбахш ва садои капку барфи зери пой ҳамоҳанг мегардид. ин манзараҳо тамоман дигаргуна ба назар менамуданд ва эҳсос мешуданд, ки ин муҳити зимистонаи афсонавиро эҷод мекард. рӯз нисф шуда бошад ҳам офтоб аллакай гӯё ғуруб мекарда бошад, гоҳе пушти кӯҳҳо пинҳон мешуд ва бо мурури баландтар баромадан дубора намоён мегардид.
махсусан таваҷҷӯҳи мо ва ҳамроҳонамонро кабку ин парранда зиёдтар ҷалб кард. ҳар як нафари мо аз тамошои ин манзараҳои афсонавӣ ҳаловат мебурдем ва зебоии зимистони кӯҳистонро бо тамоми вуҷуди худ эҳсос мекардем. бо вуҷуди оне ки чанде аз ҳамроҳонамон аз сабаби роҳҳои нишеб ва барфпӯш каме монда шуда буданду зуд мепурсиданд ки то ба кул чӣ қадар роҳ мондааст, вақте ба ин мавзеъ расидем, ҳама хастагии худро фаромӯш карданд. барфи сафеди дурахшон, кӯҳҳои осмонбусу барфпӯш ва оромиши зимистонаи атроф ба онҳо нерӯ ва рӯҳияи тоза бахшид. пас аз тай кардани каме дигар роҳ, ниҳоят мо ба мавзеи деринтизори Кӯли Лабиҷай расидем. ҳар қадаре ки наздики кӯл мешудем, ҳамон қадар ҳиссиёти ҳаяҷону ҳайрати ҳамроҳонамон бештар мегардид. хурсандии ҳамроҳонамонро ҳадду канор набуд. ҳоло Кӯли Лабиҷай дар фасли зимистон бо қабати ях пӯшида шуда, дар миёни қаторкӯҳҳои барфпӯш мисли як ганҷи ноёб менамояд. биёндагони азиз, инак пас аз тай кардани бештар аз 5 километр роҳи кӯталӣ, мо расидем ба мавзеи Лабиҷаи минтақаи Ғабируд. ва бубинед ки тобистони соли гузашта мо ба инҷо омада будем ва манзараҳои инҷо ҳама сабзпӯшу гулшукуфон буданд ва ҳоло бошад дар фасли зимистон омадаем ва бубинед ки кӯл зери пои ман қарор дорад. ҳарчанд мо гумон надоштем ки дар ин ҷо ҳоло ҳам об мавҷуд бошад, лекин об будааст, лекин ях кардааст. манзараҳои барфпӯши Кӯли Лабиҷай дар ҳама фасли сол хеле зебо аст ва махсусан боз дар фасли зимистон ба ин ҷо омада то ба ин ҳад зебоиро мо ҳеҷ чашмдошт надоштем ки ин гуна зебоиро хоҳем дид. ва ҳамаи сайёҳоне ки инҷо моро ҳамроҳӣ доранд, ҳам ҳастанд сайёҳон аз дохил, ҳам аз хориҷи мамлакат, бо як шавқи зиёд, бо завқи зиёд тамошо карда истоданд. ҳар сари қадам тамошо мекунанд, расму наворҳои хотиравӣ мегиранд. хуб, инҷо бинандагони азиз, ҳоло барномаи мо ба поён расидааст. моро ҳамроҳ бошед, дигар ҷазобиятҳои Лабиҷайро бо ҳам бибинем. Лабиҷай ки аслан як кӯли мавсимист, дар фасли зимистон обаш камтар мешавад ва сатҳи он ях мебандад. алҳол бошад ба ғайр аз қабати ях болои кӯл бо барфи ғафсияш зиёда аз 40 сантиметр пӯшида шуда, ба хаёли касе ҳам намеояд ки зери пояш кӯл қарор дорад. албатта, агар маротибаи аввал ба ин ҷо омада бошед, ҳатман ҳамин гуна фикр мекунед. Кӯли Лабиҷай дар баландии 2076 метр аз сатҳи баҳр воқеъ буда, дар ҳудуди қариб 500 метри мураббаъ доман гусурдааст. чуқури он дар фасли сероби баҳору тобистон то ба 15 метр мерасад. дар ин мавзеъ болотари кӯл кӯлбачае мавҷуд аст ки аз он меҳмонону сокинон истифода мебаранд. мо низ барои истироҳату тановули хӯроки нисфирӯзӣ ин ҷо мондем. ҳоло мо дар шафати кӯли бузурги барфпӯш истода аз манзараҳои зебо ҳаловат мебурдем. ҳар як нафас дар ин ҷо бо ҳавои сард ва тозаи кӯҳистон ба кас нерӯи нав мебахшад. сайёҳон аксбардорӣ намуда аз зебоии афсонавии дашту кӯҳҳои гирду атроф баҳра мебурданд. барфи нарм ки атрофро пӯшонидааст, манзараро ба як макони дилфиреб табдил додааст ки диданаш диди ҳар нафарро ба ваҷд меорад. қаторкӯҳҳое ки Кӯли Лабиҷайро иҳота карданд, ба қаторкӯҳҳои овоздадори фон дохил мешаванд ва баландиашон қариб ба 5000 метр мерасад.
дар фасли зимистон ин қаторкӯҳҳо бо қабати ғафси барф пӯшида шуда як зебоии ғайримуқаррарии табиатро ба вуҷуд меоранд. дар ин ҷо гоҳе тармаҳои хурду бузург низ мефарояд. ҳангоми ин ҷо буданамон мо шоҳиди ҳол гардидем. ин макон барои ҳар нафаре ки бо мақсади саёҳати экологӣ ё кӯҳнавардӣ меояд таҷрибаи воқеан фаромӯшнашаванда аст. манзараҳои нотакрор ва муҳити ороми зимистона ҳаргиз фаромӯш намешавад. ҳар як сайёҳ аз ин ҷо на танҳо бо таъссуроти нотакрор, балки бо аксҳои ҷолиб ва хотираҳои нек бармегардад. И мои впечатления о сегодняшнем походе, все было очень круто. таъссуроти ман аз омадан ба кӯли лаби ҷай хеле хуб аст. росте каме хунук хӯрдам, лекин ин на дар вақти роҳ рафтан, балки ҳангоми ин ҷо қарор гирифтан буд. шумо агар дӯст доред дар хона нишастан, чойи гарм нӯшидан ва умуман ҳаёти бисёр ҳам бароҳат бошед, пас аз хона набароед, вале агар бароед беҳтарин мешавад, махсусан ин кӯҳҳои зебо ва дар миёна кӯли яхкарда. тасаввур мекунам ки ин ҷо дар фасли баҳор чӣ қадар зебо мешавад. зиёд мехоҳам дар оянда ба кӯлҳои аловуддин равам. адиба яке аз ҳамроҳонамон ки тобистон низ ба лаби ҷай омадааст, таассуроташро аз омадан дар фасли тобистон ва ҳоло зимистони сард чунин баён намуд. Здесь очень-очень красиво. ин ҷо хеле зебо ва хеле хунук аст. барои ҳамин агар ба ин ҷо омаданӣ бошед, пас либоси гармтар пӯшед. мо бисёр зиёд пиёда то ба ин ҷо ба баландӣ баромада омадем, лекин ҳамааш ба тамошои манзараҳои зебои ин ҷо меарзад. тобистони соли гузашта ҳам ман ба ин ҷо омада будам ва зебоиаш маро ба ҳайрат оварда буд ва аз ин ро қарор додам ки зимистонашро ҳам бубинам. роҳбалади хатсайр ҷаъфар таъкид дошт ки чунин сайёҳатҳоро дар фасли зимистон ташкил намудан аз ҳар ҷиҳат хуб аст, зеро сайёҳати зимистона дар баробари дигар намуди сайёҳатҳо дар Тоҷикистон солҳои охир бештар рушд дорад ва таваҷҷӯҳи сайёҳон низ бештар гардидааст. кӯли лаби ҷай яке аз мавзеи дӯстдоштатарини миёни сайёҳон мебошад, ки асосан фасли тобистон мухлисони пиёдагардӣ ба ин минтақа меоянд. омадан то ин ҷо душвор мебошад. мо яке аз сайёҳон мебошем, ки дар ҳар фасли сол тамоми минтақаҳои Тоҷикистонро мегардем ва қарор додем, ки дар зимистон, дар фасли зимистон ба кӯли лаби ҷай биёем. имрӯз гурӯҳамо на он қадар зиёд буд. тобистон бисёртар бо мо мардум меоянд. бисёриён фикр мекунанд, ки зимистон гаштан душвор аст, лекин имрӯз чӣ хеле ки шумо худатон дидед, ин хатсайр ба ҳар як кас дастрас аст. ҳар як кас метавонад появзоли зимистона пӯшида биёяд. ин ҳамчун ҳам машқ аст. ҳоло мо дар баландии 2789 метр мебошем. манзараҳо хеле зебо аст, ҳаво тоза аст, лекин хунук аст. ҳамин тавр пас аз каме дигар истироҳату фароғат назди кӯли зебои лаби ҷай аҳли хатсайр дар пасманзари он аксҳои хотиравӣ гирифта бо як ҷаҳон таассуроти хубу хотирмон баргаштем. воқеан ҳам тоҷикистон сарзамини беҳиштосо
کوههای سربافلاک همیشه برفپوش می باشد و هر کسی که به اینجا برای سیاحت می آید از این زیبایی ها حلاوت برده آسایش زندگی را دریافت خواهد کرد. اگر باور نمیکنید پس بیایید و با چشم خود از نزدیک این موضع را دیدن کنید و با یک گوشه زیبا منظری میهن سیاحت کوهی پیاده‌گردی را انجام دهید. با امید سلامتی و سربلندی و سعادتمندی شما بینندگان عزیز همیشه پیگیر نشرهای نوبتی برنامه سیاحی ورزشی از تلویزیون سیاحی و هنرهای مردمی باشید. خیر.